Mana бародаро, як сар ғоноҷини дуюмзой, дуюм гусалаша нав зоидаги, чорнипёсир сиёалаи тоза бародаро. Гусалачаш модачаи 2 суткаина, ҳамин рӯз 3 рӯз мешавад бародаро. Ҳамин рӯз 3 рӯз мешавад зоидагиша. Гусалачаша тамошо кунем, беҳад шустирияки фасони аҷоиб. иншоалло каседа маъқул мешавад, занг зада харидорӣ мекунем. нашуд хурдан саломатиш аҳливу осонҷӯшӣ ҳама ҷиҳата ба кафолат ба гарантияш метиҳем. ягон хел камбудӣ дида намешавад. Якум гусалашба то қариби 15 литр шира додагай ҳозир бошад бародаро. фаллашир беғайр аз гусалаш 10-11 литрда буромадагай бо шираш зиёд шуда истодааст бародаро. каседа маъқул мешавад, занг зада харидорӣ мекунем. гов иншоалло ягон хел камбудӣ ё айбу нуқс надорад. муомила дастафкашам карда метиҳем. гова хушу тамошо кунем. нози маҳкиданои гусалачам мебинем, ҷӯшиданошам мебинем. ин маҳкиданои гусалачаш бародаро. ина 100% ягон камбудӣ надорад. нози ҷӯшиданошам тамошо кунем. ина бародаро, фантан гуфта синаи анамин гова мегӯям бародаро. 2 минут накашида синаша холӣ мекунем, мехезем бародаро. ина 4 синаш осонҷӯш, камбудӣ дида намешавад бародаро. ина ай тарафшам баҳазур тамошо кунем ҷӯшиданоша. ина аҳли гова тамошо кунем бародаро. худо хоҳад одами гирифтагӣ раҳматша мегӯяд. дандонша кушоем, 6 дандони говӣ дорад бародаро. ина нав шашумша иваз кардагай дуюм гусалашда 100% мувофиқат мекунад. ина тамошо кунем. халтаи синаи гова тамошо кунем. як вақта синаш хати видео карда истодем. одами хушу тарбия мекунад. иншоалло 15 литр шира ба ҳазур мегирад. каседа маъқул бошад, занг зада харидорӣ мекунем бародаро. бародаро, масъалаи нархи гов бошад 32500 сомонӣ. 32500 сомонӣ камтарак муомила плюс дастафка карда метавонем бародаро. 32500 сомонӣ муомила дастафка то дари хонатон карда метавонем, гирифта баракат. мана бародаро, як сар гови дуюмзой шведи тозакати чорнипёстири оригинали тозаш гибрид шудагиай бародаро. гов худаш гибридай, лекин гусалачаш бародаро айбуқаҳои 1.5 тоннаи чиста алаи ферма рафтагӣ буд бародаро. гусалачаш 10 шабонарӯза модачаи оригинал чорнипёстири тоза зоида додагиай бародаро. ҳамин гусалая аназоташ бовар кунен ай ферма буромадагӣ чизай мисол оташ фермагӣ ай. худо хоҳад якум гусалашба ман боварӣ дорам ки ҳамин гусалачаш ай 20 литра боло гов мешавад. ҳозир очаш бошад 10 литр шабу саҳар шири нағз дорад. хурдан саломатиш аҳливу осонҷӯшӣ ҳама ҷиҳата кафолаташ хати метиҳем бародаро. бовар кунед ҳамин гусалаш пули оча бачаша мебарорад. одами молкун 100% ай ҳамин гусалаш пули оча бачаша мебарорад бародаро. гова тамошо кунед стойкаша, дарозиша ҳама ҷиҳата. ҳозир ҷӯшиданоша тамошо мекунед. ина маҳкиданои бачаша тамошо кунед. гусалачаш неки мошоалло. ҳозир ман аввал шумода як чизи зура нишон метиҳам. ина синаи гусалачаи тамошо кунед. ина ҳар касам намефаҳмад бародаро. ина растияни синаоша тамошо кунед. бовар кунед чиста дадаша зоташба рафтагӣ ки дадаш 1.5 тонна буқаи чорнипёси рудагӣ. ина ҷӯшиданои очиша тамошо кунед. аҳли осонҷӯш, як поша намебардорад бародаро. вақти ҷӯшидан шабу саҳар 10 литр шири нағз дорад. баъд шири ғавси аҷоиб дорад бародаро. тамошо кунед. ина гусалаи сар нати я дандонша кушоем. ина дандони гов тамошо мекунем. баъд раҳгардиёша нархшам гап мезанем бародаро. ина дандонои гов.
кунед, райқафоҳои синаи гов тамошо кунед бародаро. Каседа маъқул мешавад, занг зада хайрдорӣ мекунед. Гусалаша барен ох. Ина гусалае тамошо кунед. 10 шабона рӯза гусалачай, оли нофи гусала нағалтай. Ина нофи гусалаша тамошо кунед бародаро. гусалаш 10 рӯза, лекин ранги 1 моҳа боло метавад. ҳамихе гусали калони зур дорад. иншоалло одами гирифтагӣ раҳматаша мегӯяд, гов ҳамин қадар мешавад бародаро. тамошо кунед. масъалаи нархи гов бошад бародаро, 32000 сомонӣ. 32000 сомонӣ камтарак муомила плюс дастафка карда метавонед бародаро. камтарак муомила плюс дастафка то дари хонатон карда метавонед. 32000 сомонӣ гови гибрид шведи тозакати чорнапёстир гибрид шудагай, лекин гусалаш бошад тоза пароди чорнапёстири зоида додагай. занг зада хайрдорӣ кунед бародаро. маъқул шуда бошад, муомила дастафка карда метавонед.